салом алайкум дӯстдорони инглишкада. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Дар имрӯза видео боз қоидаҳои хониши ҳамсадаҳоро идома дода ҳарфҳои Q, R ва S-ро шурӯъ мекунем. Дар канал обуна шавед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. хуб, биёед дарсро давом медиҳем. қоидаи якум. ҳарфи Q. ҳарфи Q яке аз ҳарфҳои камистифодашавандаи алифбои англисӣ ба шумор меравад. ин ҳарф асосан якҷоя бо садоноки U омада Q хонда мешавад. мисолҳои зеринро бибинед. Quite. Quite. маънои якум комилан, тамоман ё ки умуман ва маънои дуюм зиёд, хеле. Quite. Queen. Queen. Малика. Queen. Quarter. Quarter. ба маънои чоряк. Quarter. Quiet. Quiet. маънои якум оромӣ ва маънои дуюм ором, бесадо. Quiet. қоидаи дуюм. ҳарфи А пеш аз садонокҳо ре хонда мешавад. мисол freeze. Freeze. маънои якуми он ях бастан ва маънои дуюм бисёр сард будан ё ки бисёр сард шудан. Freeze. Red. Red. сурх. Red. ва калимаи дигар bread. Bread. Non. Bread. Free. Free. маънои якуми он озод, маънои дуюми он ройгон ва маънои сеюм бе ё ки бидуни. қоидаи сеюм. ҳарфи А пас аз садонокҳо ва дар байни ду садонок хонда намешавад. мисол sharp. Sharp. тез. Sharp. ё ки hard. Hard. сахт, мушкил. Hard. Born. Born. таваллуд шудан. Born. Here. Here. инҷо. Here. Where. Where. дар куҷо. Where. хуб дӯстон, инҷо диққат диҳед. чандин бор дар дарсҳои гузашта гуфтем ва бори дигар хотирнишон месозем ки пас аз садонокҳо ё ки дар байни ду садонок талаффуз нашудани ҳамсадои А қоидаи ҳатмӣ нест, чунки ҳам дар Британия Кабир ва ҳам дар Амрикову дигар кишварҳои англисабон қисми аз мардум қоидаи зикршударо риоя мекунанд ва қисми дигаре риоя намекунанд. пас ҳамсадои Аро агар пас аз садонокҳо ва дар байни садонокҳо талаффуз кунем ҳам хатое нахоҳад шуд. омадем ба ҳарфи S ва қоидаи чорум. ҳарфи S дар аввали калима се хонда мешавад. мисол сан. Сан. писар. Сан. spend. Spend. сарф кардан. Spend. Step. Step. маънои якуми он қадам ва маънои дуюм зина ё ки мақом. Step. Send. Send. фиристодан. Send. расидем ба қоидаи панҷум. ҳарфи S дар охири калима пас аз ҳамсадоҳои беҷаранг мисли K, T ва P се хонда мешавад. мисол books. Books. китобҳо. Cats. Cats. гурбаҳо. Lips. Lips. лабҳо. бояд гуфт ки дар ҳолати мазкур ҳамсадои S ки дар охири калимаҳо омадааст асосан ба вазифаи бандаки ҷамъбандии исмҳо баромад мекунад. мо дар ин мавзӯъ видеои алоҳида хоҳем кард. хуб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба поён мерасад. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед.
و حتما ابونه شدن و پخش کردن زنگوله را نیز فراموش نکنید. باقی سلامت باشید.